салом алейкум акаҷон. рӯзи хубе, саломатитон аз акаҷон. хоҳиш мекунам ҳамин сурати маро дар ҳамин группа, дар ҳамин сайтҳо ҳама ҷода тақсим мекардем. ин бародари ман гум шидаги 1997 сол Москва омадаги вақту поиз буд. Паспортҳои пеш медонистем ку чӣ дига буданд, чӣ документҳои дига, на документ буд, на ҳичи буд. Ва поиз омадаги буд. Мо омадагиш на хатай, на хабар, ҳичи дарар нестай. Ман агар кадоми мара мешинава, кадоми гӯш кардиста боша, ҳамин сурата дида боша, шояд хай ёшиёшай калон шида боша. Шарифбек ном дора. Ай душанбе, ай кӯчаи Чортепа, ай кӯчаи Чортепа тарафи фабрикаи ширин ай ку ҳамун судай хонамон акаҷон. ин бародари ма аймун соло омада бином бенишон шид. як бор рафта омада буд, модарам ай дунё гузашт, марги модарам надида буд. идов рафта мерам мебиём, гуфт худои чама метим, соли очама метим. Ман хеле бедарак шуд, отамам айғами ин мард рафт. мо майда будем. таваллудш 77 буд. мо вақте кӯдак будем, чор апа ва хоҳар раҳ нигоҳ мекардем. пишти хона монда, дием душанбе поездои Москва мегузашт, овозшамо мефаҳмидем. то саҳара мо хо аҷогомон мехестем, шиддат мекардем ки оз акай мо айдар медуре, оз медуре. ҳамихи ҳама калон шид, шу кардем, ҳама айпай зиндагӣ хидмат шидем. бародари мо олиам нестай. хай ки мурдаша надидем, намедонем. шояд хай агар медидем ки мурдагӣ ай умед муканда, ай не ки мурдаша ки надидем, умед дорем. бо ин барномаи шумо биромадай ҳар тамошо кардистем, ҳар одамои чандсоло пайдо шидистай. шояд як чи сабаб меша, кадоми илтимос мекунанда ки ҷое дида боша. хай ҳамун солое ки пешам ки боша, шояд қатиш ягон кас будагист, шояд ягон ҷо кор кардагистам. охи ҳамин одамо илтимос мекунанд, дар алоқа бироем, бирояд дар алоқа, илтимос мекунам ай барои худо. соли таваллудш 1977, Шарифбек ном дора, дар кӯчаи Чортепа хондагӣ ай. кадоме дида боша мешиноса, илтимос мекунам. ягон хатай хабарай, кадом соли кадоме дида боша, комментария кунед, дида бошед нависен, илтимос мекунам.